Ин нафаре ки мара нигаҳ дорӣ, иншаалло худат хонаи худо бепул мерай меоӣ. Чӣ гуна? То охира гӯш кун. Ассалому алайкум, мардими мусалмон, мардими ғариб. Ҳар нафаре ки ҳуҷҷатош бичидан мехоҳад, ки граница пересекать кана, бира биёя, ба воситаи ширкати Алиҷон мере меоӣ, занг бизанӣ, иншоалло рафта омада рақами телефон ва номтон навишта мешавад. Иншоалло ба тарзи қуръакашӣ номтон ғалтид, хонаи худо мере меоӣ бепул, ҳамаи расход аз ҳисоби мо. Чӣ гуна? Мебаранд ту, мебиёранд ту границаи Қазоқистон, меоянд, номтон менависанд. Албатта, дар иҷа пултон намегиранд, аммо ки номтон ғалтид, хонаи худо бепул мере меоӣ. Ба он хотир, бародар, навора паҳн ки сабаб шад, то худат ки нарафти, як бародар барава. Аммо як имконияти хуби дига барои шумо, подаркаҳои калон мешавад, ки ҳар нафаре комментарияи хуб менависад, комментарияш лайки бисёр мегирад, дӯстон, аз ҳисоби комментариён подарка мекунем. Ин қимор нест, ин сабабгоре мешавем, як аз хонаи худо бирава биёяд, сабабгоре мешавем, подаркаи калон шахси комментария навис мегирад. Дӯстон, навора паҳн ки то сабаби хонаи худо рафтани як мусалмон шавад ва сабаби савоб шавад. Лайк, комментария ва граница Қазоқистон меремем. Аз номи Бобоҷон салом, ака Алиҷон, ассалому алайкум. Аймамин истифода барем. Ина ҳамтари чорта мошин дорам, бародаро, чорта барои граница. Ина ҳамин бача чикор мекуна? Граница да ҳамин мошино мебарам ёра. Ин нафаре ки мара нигаҳ дорӣ, иншаалло худат хонаи худо бепул мерай меоӣ. Чӣ гуна? То охира гӯш кун. Ассалому алайкум, мардими мусалмон, мардими ғариб. Ҳар нафаре ки ҳуҷҷатош бичидан мехоҳад, ки граница пересекать кана, бира биёя, ба воситаи ширкати Алиҷон мере меоӣ, занг бизанӣ, иншоалло рафта омада рақами телефон ва номтон навишта мешавад. Иншоалло ба тарзи қуръакашӣ номтон ғалтид, хонаи худо мере меоӣ бепул, ҳамаи расход аз ҳисоби мо. Чӣ гуна? Мебаранд ту, мебиёранд ту границаи Қазоқистон, меоянд, номтон менависанд. Албатта, дар иҷа пултон намегиранд, аммо ки номтон ғалтид, хонаи худо бепул мере меоӣ. Ба он хотир, бародар, навора паҳн ки сабаб шад, то худат ки нарафти, як бародар барава. Аммо як имконияти хуби дига барои шумо, подаркаҳои калон мешавад, ки ҳар нафаре комментарияи хуб менависад, комментарияш лайки бисёр мегирад, дӯстон, аз ҳисоби комментариён подарка мекунем. Ин қимор нест, ин сабабгоре мешавем, як аз хонаи худо бирава биёяд, сабабгоре мешавем, подаркаи калон шахси комментария навис мегирад. Дӯстон, навора паҳн ки то сабаби хонаи худо рафтани як мусалмон шавад ва сабаби савоб шавад. Лайк, комментария ва граница Қазоқистон меремем. Аз номи Бобоҷон салом, ака Алиҷон, ассалому алайкум. Аймамин истифода барем. Ина ҳамтари чорта мошин дорам, бародаро, чорта барои граница. Ина ҳамин бача чикор мекуна? Граница да ҳамин мошино мебарам ёра.